боз як субҳи босафо ва пур аз ҷазобиятҳои нав аз сайёҳати варзишӣ моро дар пеш аст. имрӯз сайёҳони зиёде барои сафар ба ду минтақаи меҳан омодагӣ мегирифтанд. қисме барои сайёҳат ба Сафеддара ва қисми дигаре бошад ба дараи Зимчуруди ноҳияи Варзоб. мо дар ин сафар сайёҳат ба дараи Зимчурудро интихоб кардем. ҳамин тавр нақлиёти мо пас аз ҷамъ шудани сайёҳон ба роҳ даромад. Варзоб яке аз минтақаҳои назаррабою дилфиреби Тоҷикистон аст, ки шӯҳрати зиёд дорад ва дар тамоми фасли сол ҷазобиятҳои хос барои ҷалби меҳмонону сайёҳонро дорост, махсусан дар фасли зимистони сафедпӯш. дар як гӯшаи дараи Варзоб минтақаи овозадоре бо номи Зимчуруд мавҷуд аст, ки ҳоло мо ба он ҷо расидем. деҳаи Зимчуруд дорои табиати зебою дилрабост. истироҳатгоҳҳои зиёди деҳа маълумгари он аст, ки меҳмонону сайёҳони зиёде аллакай ба ин макон дилбастагии хосае пайдо карданд ва ҳар замон барои истироҳату фароғат, сайёҳат ва ҳаловат бурдан аз оби мусаффою шифобахшаш ба ин ҷо меоянд. ҳадафи мо ҳам гурӯҳи сайёҳон ҳамин буд. биёндагони азиз, инак пас аз тай намудани бештар аз 25 километр дар масири Душанбе ноҳияи Варзоб мо расидем ба дараи Зимчуруд. айни ҳол дар ин сайёҳати кӯҳӣ моро як гурӯҳ сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат ҳамроҳӣ мекунанд. ёдовор мешавем, ки барномаи навбатии сайёҳии варзишӣ дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Амиртур таҳия мегардад. хуб, аз ана ҳамин ҷо сайёҳати мо оғоз меёбад ва умедвор ҳастем, ки сайёҳати имрӯзаи мо хеле ҳам хубу хотирмон хоҳад буд. меравем. дар навбати аввал роҳбалади хатсайр Баҳодур моро атрофи худ даъват намуда дар бораи сайёҳати имрӯза, тарзи баргузорӣ, хати сайр ва таърихи дараи Зимчуруд маълумоти мухтасар дод. Это одна из самых старых селений Варзобского ущелья, ему более 2000 лет. В основном жители этого Зимчуруда выходцы Пинджикенского района, города Канибадама, Канибадамского района, Айнийского района, есть регионов Куляба, есть самаркандцы, но это они давно уже здесь живут. Зимчуруд, само название Зимч. Зимч — это минералы. Зимч, замч — это такой минерал, похож он на, скажем, на соль, но он такой голубоватого цвета. Здесь он наверху, в начале ущелья. Вода его омывает, и вот эта вода, она очень полезная, и поэтому его называют Зимчуруд. Значит, полезная вода. От минерала зимч, замч. Его еще тогда так называют, как замч. Кроме всего этого, Зимчуруд славен своими святыми местами. Есть святые места, скажем, Чашма-и Навруз. Что это такое? Это родник Навруза. Именно вода появляется в этом роднике во время праздника Навруза. Это 20, 21 марта, 22 марта. И потом высыхает эта вода. Это очень полезная, чистая вода с экологической точки зрения. И химики проверяли. Во время Бухарского Эмирата в серебряные посуды заполняли воду в эти серебряные посуды. Сургучом его штамповали, опечатывали и отправляли в Бухарский Эмират, эмиру, потому что вода довольно-таки очень полезная и чистая была. Кроме этого, есть святое место Семь братьев. История, легенда этих 7 братьев заключается в том, что еще давно, до нашей эры, здесь в этих горах якобы жили дивы, и 7 братьев выходили каждое утро на войну, на тропу войны с этими дивами, чтобы они не спустились в кишлак, в селение. И была у них сестренка, которая готовила, убирала, стирала за ними. В один день братья не вернулись, она пошла в поиски своих братьев и увидела их убитыми дивами, и осталась там у братьев, и похоронила братьев, и по легенде она там оплакивала их и тоже там же умерла.
Но кроме всего этого, я вам скажу так, что в этом ущелье очень много орешников, очень много чинаров. Мы сейчас будем идти и будем смотреть, наслаждаться красочным краем нашей страны. Всем желаю приятно провести время. Как Амир сказал, Хасан уже впереди, я буду посередине. Мальчик-девочка, так что друг другу помогаем. пас аз ин мо ҷуздон ва асодастҳои сайёҳӣ гирифта бо роҳбарии роҳбалад ба роҳ баромадем. қисмати аввали роҳи пиёдагардии мо аз миёни деҳаи дар оғӯши фасли зимистон будаи Зимчуруд мегузашт. табиати деҳаи Зимчуруд имрӯз нисбатан хунук ва ҳаво каме абрноку туман фаромада буд. ҳамин тавр пас аз як гардиши дигар мо аз ҳудуди деҳа баромадем. бо мурури замон мо ки то рафт ба баландиҳо роҳ мепаймудем, манзараи деҳаи Зимчуруд пеши чашмонамон пурра намоён мегардид. ин гуна манзараҳо ва махсусан табиати барфпӯши кӯҳу дараҳо барои аксбардорӣ имконияти хуб фароҳам меорад. ин буд ки сар карда аз ин ҷо ҳамроҳонамон ба гирифтани аксҳои хотиравӣ пардохтанд. воқеан ҳар як гӯшаю канори дараи Зимчуруд ва умуман табиати Тоҷикистон шоистаи бардоштани беҳтарин аксҳост. махсусан боз вақте манзараи барфпӯше ки ҳанӯз ҳам барф дар ҳоли боридан аст, аксҳои гирифтаатон зебоии бештаре пайдо мекунанд. таври роҳбалад дар аввали сайёҳат ба мо гуфта буд, тамоми роҳи пиёдагардии мо қад-қади дарёчаи Зимчуруд мегузарад ва дар баъзе ҷойҳо зарур аст ки онро убур карда гузарем. ҳоло бошад, пас аз хеле роҳ рафтан канори дарёчаи мусаффои Зимчуруд ва гузаштан аз миёни дарахтони гуногуну сангҳои бузурги дара, мо ба гузаргоҳи аввалин расидем. албатта, барои бисёриҳо гузаштан аз болои дарёчаи Хурушон каме тарсовар аст. яке аз хусусиятҳои сайёҳатҳои варзишӣ ки онро аз сайругашти оддӣ ҷудо мекунад, ҳамин гуна убури баъзе роҳҳои душвор аст. маҳз барои ҳамин дар чунин сайёҳатҳо танҳо рафтан тавсия дода намешавад, зеро дар ин гуна ҳолатҳо шумо ба кӯмаки ҳамдигар эҳтиёҷ пайдо мекунед. ин ҷо ҳам роҳбалад дар аввал худаш ба мо тарзи убур аз болои дарёчаро нишон дода, бо эҳтиёт ба болои сангҳо пой монда ба тарафи дигар гузашт. яке аз нозукиҳои ин кор аҳамият додан ба лағжонак набудани сангҳо, дуруст пой гузоштан ва вазни баданро дар болои асодастҳо нигоҳ доштан аст ки мабодо як паҳлӯ нафтед. хушбахтона ҳамагон бо кӯмаки ҳамдигар аз дарёча гузаштем. воқеан фасли зимистон бо яке аз унсурҳои асосии зинатдиҳандааш барф зебоии табиатро дучанд зебою пуртароват ва покиза менамояд. дарахтону сангҳо, дарёчаи мусаффо ва кӯҳҳои бузурги зери барф пинҳон мондаю яхчаҳои шушабастаи ялақосӣ дар ҷамъ табиати дараи Зимчурудро афсонавӣ гардонидааст. мо дар оғӯши ин ҳама зебоиҳои дилрабои дара таҳти садои дарёча ва ғарҷ-ғарҷи барфи зери пой пеш мерафтем. аз ҷумлаи дарахтоне ки зиёд дар табиати Зимчуруд ҳар замон рӯбарӯ меояд, ин хуч, тут, туғ ва чанор аст. мо пас аз каме дигар роҳ рафтан зери ана ин дарахти тут қарор гирифтем. ин истгоҳи якуми мо барои каме истироҳат буд. мувофиқи нақшаи хатсайри имрӯзаи сайёҳатамон ба дараи Зимчуруд, ҳамчунин барои сайёҳон пухтани хӯроки миллӣ бо номи мошкичирӣ дар назар дошта шуда буд. барои ҳамин 2 нафар аз роҳбаладон барои пухтани ин хӯрок дар истгоҳи аввала истода барои пухтани мошкичирӣ омодагӣ мегирифтанд. сайёҳати мо бошад идома ёфт. каме болотар дарёчаи Зимчуруд як гӯшаи зебои тамошобобу ҷолибро ташкил додааст, ки воқеан ҳам хеле дилрабо ва шоистаи расму навор гирифтан аст.
аз ин ҷо ҳам бо муваффақият гузашта роҳамонро ба болотари дараи Зимчуруд идома додем. ин навбат мо ба баландии теппа баромадем ки ҷолибияти масири саёҳатамонро бо манзараҳои фарроҳ, кӯҳҳои бузурги атроф ва дарахтони пурбарф мукаммал мегардонид. ҳар қадам дар байни табиати сафедпӯши ин минтақа моро ба ҷаҳони дигар мебурд. минбаъд дар чанд ҷои дигар ҳам аз болои дарёчаи Хурушон бо эҳтиёт ва ҳамдастӣ гузаштем ки ин лаҳзаҳо барои ҳар яки мо на танҳо санҷиши ҷисмонӣ, балки таҷрибаи муттаҳидӣ ва якдилӣ низ буд. ҳар бор ба атроф менигаристем, манзараҳои ғайриоддӣ моро мафтуни худ месохтанд. ҳар як манзара чунон дилфиреб буд ки хастагӣ дар оғӯши ин табиати зебо ба назар намерасид ва ҳар як лаҳзаи саёҳатро фаромӯшнашаванда мегардонд. ҳамин тавр маротибаи охир аз болои дарёча гузашта паси ҳам ба болои кӯҳтеппаи барфпӯш баромадем. манзараҳо аз ин баландиҳо боз ҳам кушодатар ба назар мерасид. барфи ин доманакӯҳ нисбатан зиёдтар аст. ҳамроҳонамон оҳиста оҳиста аз тамошои табиати сабсафеди атроф ҳаловат бурда то чанд ба боло мебаромаданд. воқеан тоҷикистон дорои маконҳои зиёди сайёҳии мувофиқ дар ҳама фасли сол мебошад. диёри кӯҳсори кишварамон ба сайёҳону меҳмонон имконият медиҳад ки беҳтарин манзараҳои ҷолиб ва ҷаззобтарин эҳсосотро таҷриба кунанд. дараи Зимчуруд яке аз он дараҳои хеле ҳам маъруфу овозадор миёни сайёҳони дохиливу хориҷи кишвар мебошад ва ҳамасола дар ҳама фаслҳои сол ба ин ҷо сайёҳони зиёде меоянд, тамошо мекунанд ва аз ҷозибиятҳои ҷолиби ин дараи хеле зебо ҳаловат мебаранд. бояд гуфт ки Земчуруд ҳарчанд на он қадар дараи бузург ҳам бошад, лекин имкон ҳаст ки сайёҳоне ки ба ин ҷо меоянд пас ҳатман барои худашон як ҷолибияти хуберо ҳам дарёфт хоҳанд кард. дар ин баландӣ хонаи хурдакаки чӯпонҳо мавҷуд аст ки аз он роҳгузарону меҳмонон метавонанд истифода баранд. ҳоло мо дар ин баландӣ дар иҳотаи кӯҳҳои боз ҳам бузургтар дар макони мувофиқ барои гирифтани аксҳои хотиравӣ қарор гирифта будем. дар ин ҷо ҳамроҳонамон чанде ба яхмолакбозӣ машғул шуданд. маълум мешавад ки кариматҳо ки сайёҳон онро асосан барои зери пой партофта нишастан ва ё хоб рафтан истифода мебаранд, баъзан бо муҳайё шудани имконият барои яхмолакбозӣ ҳам ба кор мерафтааст. хурсандиву шодии ҳамроҳонамон пас аз яхмолакбозӣ ҳадду канор надошт. каме баъдтар аҳли хатсайр бо таби болида ва омӯзиши таҷрибаҳои нав баргаштем. дар ҳақиқат биёндагони азиз, фаромадан аз кӯҳ ба маротиб мушкилтар аст
аз оне ки ба он мебароед. зеро дар вақти фаромадан имкони лағжидани пой мавҷуд аст, зеро дар вақти фаромадан тамоми вазни бадан ба пеш ба поён равона мегардад ва барои ҳамин ҳар як ҳаракати шумо ин кафили саломат ва ба поён рафта расидан аст. ва барои саломат ба поён рафта расидан бошад, ана ҳамин гуна асодастҳои махсуси сайёҳӣ барои мо кӯмакрасон мешаванд. бинандагони азиз, сайёҳати мо ба дараи барфпӯши зимчуруд ҳанӯз ба поён нарасидааст. моро ҳамроҳ бошед, сайёҳати мо идома дорад. ҳамин тавр масофаи бештар аз 2 километр омадаамонро тай карда то ба истгоҳи аввалаамон расидем. дар ин ҷо тавре гуфтем аллакай 2 нафар роҳбаладон ба пухтани хӯроки миллии мошкичирӣ машғул буданд ва ҳолу қариб хӯрок ҳам пухта буд. мо имрӯз ба ҳамроҳи ширкати амиртур ба дараи зимчуруд омадем. дарозии худи дараи зимчуруд тақрибан 3 километр аст аз охири қишлоқ то шаршараи зимчуруд. дар ҳар фасли сол зимчуруд як зебогии худро дорад. дар ин ҷо арчаҳои бисёр кӯҳна ҳастанд, шиноруи қадима ҳастанд, бисёр зебогии худро дорад зимчуруд. ва мо тансим як мақсад гузоштем ки гастротур ташкил кунем. ҳамин таомҳои миллии тоҷикистонро ба мардум нишон диҳем. имрӯз мо мошкичирӣ, яъне ин асосан хӯроки мардуми шимоли тоҷикистон аст. имрӯз ҳамин хӯрока тайёр кардем ҳамроҳи рафиқон. ба мардуми меҳмоноам бисёр хуш омад, бисёр маъқул шуд. мо ҳозир ҳаракат карда истодем ки ба кадом сайёҳатҳое ки нарафта равем, масалан ба дигар дараҳои тоҷикистон, худи варзоб, қаратоғ, тарафҳои ромиту дигар минтақаҳои тоҷикистон мо ҳаракат мекунем таомҳои миллӣ тайёр кунем, ки то мардуми меҳмон фаҳмад ки мо тоҷикон мардуми меҳмондӯст ҳастем. сайёҳати мо аз саршавии худи дара то охиру бо баргашт тақрибан як 3 соат вақта мегирад. агар мо масалан бо шишта истироҳат кунему дигар кунем, ҳамин рӯз мисол 5-6 соат вақта дар бар мегирад. мо ҳозир дар баландии саршавии худи дараи зимчуруд 1400 метр аст дар сатҳи баҳр. агар болотар равем то охире рафтем 1600 метрро дар бар мегирад дар сатҳи. аз худи дараи зимчуруд мо метавонем ба дараи беғар гузарем, агар дасти рост гардем. агар дасти чап гардем, агар мо метавонем ба шафти миҷгон бароем. дар боло боз ҳаст дараи хирсон. хирсо акун бисёртар ҳастанд ба фикрам дар инҷа. мо во нахӯрдем хирсоя, лекин ҳастанд, бисёр ҳастанд. баъд худи мо дар поёнам гап задем, инҷа бисёр оби шифоӣ дорад. бисёр мардум барои ҳаминам бисёр лаззат мебаранд аз ин об. ҳозир шумоам дидед, мана ҳамин чормағзову манзараи худи зимчуруда. баъд зимчуруд як хусусияти хоси худро дорад ки дар тамоми мавсимҳо, масалан баҳор бошад, бориши борон бисёр аст дар ин ҷо. танҳо вақти тобистон салқин аст инҷа, бисёр дарахт дорад. зимистон барф бисёр меборад дар ин ҷо. ҳамин то гӯем миёнаҳои апрел, моҳҳои апрел инҷа барфзор аст. бисёр барф бисёр дорад. баъд ҳамин барфҳо об мешаванд, баъд чашмаҳо бисёр пайдо мешаванд. баъд оби худи зимчуруд дар мавсими баҳор гузашта намешавад. ба сангҳо ҳозир мо гузаштем, вақти мавсими баҳор гузашта намешавад, маҷбур мешед пойафзола кашида ба даруни дарё гузарем. лекин мардум бисёр мебинанд дар тамоми мавсими вай. мардум барои мардум хуш аст дараи зимчуруд.
пас аз тановул ва лаззат бурдан аз хӯроки миллии мошкичирӣ ки ба ҳамагон писанд омад, мо ҳамроҳи сайёҳон атрофи саёҳати имрӯза ва таъсироти бардоштаашон суҳбат кардем. аз ваҷоҳати сайёҳон ҳангоми суҳбат маълум гардид ки аз омадан ба Тоҷикистон хеле хурсанданд ва махсусан табиати зимчуруди варзо барояшон писанд омадааст. ба мо ин сайёҳат хеле писанд омад. Табиати ин ҷо беҳтарин аст. Барф ва гузаргоҳҳои зиёд ки ҳамааш ҷолиб буданд. Аввалин бор аст ки Тоҷикистон омада ҳоло дар зимчуруд қарор дорем. Бисёр мехоҳем ки баъди зимчуруд ба қалъаи Ҳисор равем. Кони Аметист яке аз ҷойҳои ҷолибтарин барои мо аст ки ҳоло ба Тоҷикистон наомада нақшаи ба он ҷо рафтанро доштем ва кӯшиш мекунем оянда аз он ҷо ҳам дидан кунем. Мақсади мо аз омадан ба Тоҷикистон сайёҳат аст. аз ҳама бештар дар Тоҷикистон ба мо меҳмоннавозӣ ва хӯрокҳои болаззат писанд омад. тарҳи меъмории тоҷикона хеле бароямон аҷоиб аст. дирӯз мо дар кохи Наврӯз будем ва аз тамошои ин кохи боҳашамат ҳаловат бурдем. бале, махсусан толорҳои бузургаш. дар навбати дигар сайёҳон аз Россия ки чандин сол боз аллакай дар Тоҷикистон кору фаъолият доранд, таъсироти бардоштаашонро дар бораи сайёҳати имрӯза ба зимчуруд ва умуман зиндагиашон дар Тоҷикистон чунин баён доштанд. бори аввал аст ки ба зимчуруд меоем ва ба зудӣ мафтуни табиати зебои он гардидем. махсусан вақте ба баландӣ мебароед ва табиати хеле фарроху зебо пеши чашмонатон кушода мешавад. ин ҷо воқеан ҷолиб аст. омадан ба зимчуруд пешниҳоди ман буд ва хушбахтона имрӯз сайёҳати хеле хубе доштем. ин ҷо дар оғӯши барфу табиати барфпӯш. обу ҳаво пурра зимистона аст. аз замони ба Тоҷикистон омаданамон ба шаҳрҳои Кӯлоб ва Хуҷанд сайёҳат карда будем, вале ҳамааш дар фасли тобистон буд. дар зимистон маротибаи аввал аст ки сайёҳат дорем. оянда кӯшиш мекунем ки бо дарёфти имконияту вақт боз ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон сайёҳат кунем. аз ҳама бештар дар Тоҷикистон ба мо обу ҳавояш писанд омад. тамоми фасли сол офтоб аст. фасли тобистонаш хеле гарм ва назарбарасия обу ҳавояш хушк мешавад ки барои мо форам аст. бале, воқеан Тоҷикистон ба мо бо обу ҳаво, одамони меҳрубону меҳмоннавозаш, манзараҳо ва албатта хӯрокҳои болаззаташ писанд омад. яке аз ҳадафҳои асосии таҳияи барномаи сайёҳии варзишӣ ин тарғиби сайёҳати дохилӣ мебошад. вобаста ба ин як нафар сайёҳ аз дохили мамлакат дар бораи дилписандию ҷаззобияти сайёҳати имрӯза чунин гуфт. имрӯз ба ин дараи зебоманзари зимчуруд барои истироҳату сайёҳат омадем. табиати зимистони ин макон басо зебост. сайёҳоне ки моро ҳамроҳӣ доранд бисёр инсондӯст ва меҳрубон ҳастанд. ҳоло бошад аз тамошои манзараҳои дилфиреби ватанамон ҳаловат бурда истодаем. бештар ба сайёҳат нафароне мераванд ки дилкушоду самимӣ ва дар ҷустуҷӯи эҳсоси наве ҳастанд ки ин муҳит барои ман писанд аст. бо дарёфти вақт ман ҳамроҳи ҷиянам ба чунин сайёҳатҳо меоем. аллакай ҳамроҳ мо аз Темурдара, Панҷхок ва дигар дараҳои варзоб дидан кардем. фикр мекунам ки ҳар як фасл ба худ зебоиҳои хос дорад. оянда орзу дорам ки ба Бадахшон равам. ба ҳама аз ҷумла сайёҳон тавсия медиҳам ки ба Тоҷикистон биёянд ва аз табиати зебои кӯлу дарёҳо, кӯҳҳо ва муносибати самимию меҳмоннавозии тоҷикон ҳаловат баранд. воқеан ҳам Тоҷикистон дорои беҳтарин манзараҳои ҳанӯз ҳам кашфнашуда мебошад ва зарур аст дар ин росто аввалан онҳоро худ омӯзем ва пас он барои сайёҳон ва меҳмонони хориҷӣ ба таври шоиста муаррифӣ намоем. ҳамин тавр пас аз каме дигар истироҳату фароғат дар дараи зимчуруд аҳли хатсайр дар роҳ дар пасманзараи ин кӯҳи сангӣ як акси хотиравии гурӯҳӣ гирифта бо як ҷаҳон таъсироти хубу хотирмон баргаштем. биандагони азиз, умедворем ки
аз ҷараёни сафари мо ҳамроҳи гурӯҳи сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ба дараи зимчуруди ноҳияи Варзоб таассуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.